салом бинандагон ва мухлисони шоу барномаи озмунии Парвин. Суруду тарона ва мусиқиҳои ҷаззобу дилнишин ҳамеша ҳамнавои дил ва як ҷузъи муҳим дар зиндагии мо инсонҳост. Бинобар ин лаҳза каме вориди олами санъати зебоӣ мегардем. дӯстони азиз, ин рӯзномаи навбатии даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин аст ки тавассути он боз шуморо бо якчанд иштирокчиёни лоиҳа ошно месозем. ин навбат шоу барномаи озмунии Парвин дар студияи барҳаво ва зебоии телевизиони Баҳористон бо иштироки наврасони соҳибистеъдод ва мухлисони зиёд баргузор гардид. қурбоналӣ ба лоиҳаи Парвин шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. шояд тамошобинон донанд ки шумо соли гузашта дар ин лоиҳа иштирок намуда будед. хоб то даври чандум рафтед? ман то даври дуюма рафтам ва рақибам аз коллеҷи Аҳмад Бобоқул буд ва чоршанбе Аловатов ва ман кам хатогӣ кардам. хоб даври дуюм ҳамин аст ки аз саҳна бояд яке масалан хоб ҳамин тавр шумо ба даври дигар охат наёфтед ва ин сол тасмим гирифтед ки дар ин лоиҳа боз иштирок кунед. хоб аз соли гузашта то имрӯз масалан чӣ гуна тайёрӣ дидед? Бо чӣ гуна тайёрӣ омадед? имрӯз бо тайёрии ҷиддӣ омадагим. хоб машқ кардед дар тӯли як сол? ростӣ ман бо ҳамроҳии устодонам Ниёзов Асрор тайёрии ҷиддӣ дидам ва хостам ки имсол вай финалисти ин озмун шавад. Қурбоналӣ Расулов дар мактаби санъати ноҳияи Варзоб нозукиҳои овозхониро аз худ мекунад. дар ҷодаи санъат устодаш Асрор Ниёзов мебошад. ба Қурбоналӣ суруду оҳангҳои устоди санъат Шодравон Зафар Нозимов бештар писанд аст. Қурбоналӣ сурудҳои халқӣ ва эстрадиро месарояд. дар оянда ӯ мехоҳад сарояндаи касбӣ шавад. эй ватан номи ту дунёи ман аст, улаҳоят сари болои ман аст, кори роҳат гули раънои ман аст, хоки ту гавҳару тиллои ман аст. маҳина ба лоиҳаи Парвин шуморо хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд, саломат бошед. аз ҳамин лоиҳа шумо чиро интизоред? Масалан дар ҳамин гуна лоиҳаҳо бисёр иштирок кардаед ё на? бале, ман дар лоиҳаҳои зиёде иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва мехоҳам дар ин озмун ҳам финалист гардам, финалисти озмуни Парвин. ҳоло даври аввал аст, вале шумо аввал ба саҳна баромада ҳунари худро нишон медиҳед. каме тарс фаро мегирад, албатта ин. ҳозир тарс несоред? бале. ягон ҷои тарс надорад, танҳо дар саҳна ҳунар, яъне нақши аввалин мебозад, ҳамин тавр не? бояд мо ҳунарҳои худро сайқал диҳем. бале, хоб солҳои гузашта лоиҳаи Парвинро тамошо мекардед? бале, албатта тамошо мекардам. барои чӣ соли гузашта наомадед ё ки соли аввал наомадед? ман аз худам он қадар боварӣ надоштам. имсол бо тайёрии ҷиддӣ омадам ба ин ҷо. айни замон ба саҳна баромада ҳамаро мафтун мекунед? шояд. Маҳина Воҳидова донишҷӯи курси якуми коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулови шаҳри Душанбе мебошад. маҳина дар чандин озмунҳо ширкат намудаасту ғолиби Андалеб 2018 аст. манижа мехоҳад дар оянда ба мисли устодаш Лоҳира Муъминова сарояндаи шинохта ва маҳбуби ҳамагон бигардад. ватан суруди ишқи ту зи қалби ман садо кунад, таронаҳои меҳри ту маро зи ғам раҳо кунад. ватан ту ҷисму ҷони ман, замини ман, замони ман. ватан ту ҷисму ҷони ман, замини ман, замони ман. ту модари ягонаи азизу меҳрубони ман. аввалан Қурбоналӣ Расулов суруди ватан аз устод Мирзо Файзалӣ иҷро шуд. ман дар хониш дар овозхонӣ Додари Азиз ягон ноқисӣ надидам. бисёр олӣ, тоза ва ҳама нолаҳо дар ҷои худаш буд. инчунин ҳамон ҷур, яъне ки танал нест, бисёр ба садо тавъам. хуб, ман бисёр мутаассир шудам. дар бораи хонандаи дуюм, духтараки бисёр зебо Маҳина Бону, суруди хондагии хоҳарам дар мушкилот дар иҷроиш албатта аз суруди Қурбоналӣ
мушкилтар аст, чунки инҷо бисёр ҳилаҳо, нозукҳо, приёмҳои хониш аст ки иҷро карданаш мушкилтар аст. Аммо хонум аз удаш баромадан, дар аввал андаки ноҷур будам, аммо баъд бисёр шево, равон ва бисёр хушрӯй хондан. қадду қоматашонам бисёр саҳназиб. як чиз мехоҳам бигӯям ки додарам андак симошон вай аст ҷиддӣ. шумо кабти чеҳратона кушоед, чунки ҷавон ҳастед, зебо ҳастед, кам ҳар вақт беҳуда табассум нем, ҳамин ним табассум кунед, чунки қавоқҳои шумо мисли қавоқҳои ман андак вай гирондагӣ аст. маълум аст ки устодои шумо дар тарбияи шумо заҳмат мекашанд. офарин. ман ба ҳар дуяшон баробар овоз медиҳам. бисёр мутаассир шудам. оҳангҳое ки тавассути созҳои мусиқӣ садо медиҳанд воқеан ҳам гӯшнавозу роҳатбахшанд, хусусан вақте ки оҳанге аз ҷониби мутриби чирадаст иҷро мегардад, ба кас ҳаловати зиёд мебахшад. бинандагони гиромӣ, акнун якчанд маълумот доир ба маҳорати иштирокчиён дар жанри навозиш. бояд бигӯем ки дар ин қисмат ҳарду иштирокчии озмун манучеҳри умедҷон ва шукрулло шамсзода маҳорату истеъдодашонро хуб нишон доданд. манушер шуморо ба телевизиони баҳористон ба лоиҳаи парвин хушомадед мегӯем. ташаккур. хоб шумо ки дар масалан чорабиниву озмуну масалан лоиҳаҳои зиёд баромад кардаед, хоб имрӯз аз нигоҳи шумо парвин, масалан лоиҳаи парвин чӣ гуна лоиҳа аст ва мақсади ба ин лоиҳа омадани шумо дар чи аст? парвин ин лоиҳае мебошад ки наврасону ҷавонони соҳиб истеъдодро дарёфт мекунад ва ман низ имрӯз мақсад гузоштам ки ба ин озмун иштирок кунам. хоб саломат бошед. хоб шумо ки масалан сарояндагӣ ҳам мекунед, хоб барои чӣ тасмим гирифтед дар бахши навозиш баромад кунед, на дар бахши сарояндагӣ? маро бисёртар бо овозхониам дар телевизор диданд, хостам дар ин жанрам якбор пешниҳод кунам. дар мактаби мусиқӣ аз рӯи кадом ихтисос шумо таҳсил мекунед? ихтисос рубоб аст. аз ин хотир дар ин лоиҳа тасмим гирифтед ки бо рубоб баромад кунед? бале. хоб саломат бошед. медонед ки рақиби шумо ки аст? бале, ман бо шукрулло дар як озмуни навозондагони ҷавон баромад кардаем ва ман аз ҳунараш бохабар? аз ҳунараш бохабарам. хоб шумо хубтар менавозед ё ки ё? иро доварон маълум. манучери умедҷон аз шаҳри ҳисор мебошаду айни замон дар мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Миратулло Атоев таҳсил мекунад. устодаш Муртазо Шарифзода мебошад. манучер яке аз иштирокчиёни фаъоли ҳама чорабиниҳо ва озмунҳост. манучер дар баробари навозандаи хуб будан боз хеле садои фораму дилнишин низ дорад. ба андешаи ӯ ҳар як овозхон бояд аз уҳдаи навохтани созҳои мусиқӣ барояд. бинобар ин манучер дар ин самт меҳнат ва талоши зиёд мекунад. офарин Шукрулло, ташаккури зиёд барои як навозиши хуб, давомаш дар саҳна майлаш. хуб Шукрулло, шумо ин асбоби мусиқиро чанд муддат аст ки масалан машқ мекунед? طولی 2.5 سال. طولی 2.5 سال. شما در کدام مکتب موسیقی تحصیل میکنید؟ ناحیه فیض‌آباد برای دسماداله. برای دسماداله. خب دیگر اسباب‌های موسیقی رو هم نواخته میتونید؟ بله. مثلا کدام؟ پیانینا، دایره، اکاردیون. اکاردیون. باز چی؟ طبله. همین قدر. آفرین. نواختن اکاردیون برای شما مشکلی نمیارد؟ نه. آسان است. آفرین. پس برای چی در لایحه پروین تصمیم گرفتید که با این اسباب برآمد کنید؟ برای اون که من در همین اختصاص تحصیل کنم.
ин писараки ситорагарму бо истеъдод Шукрулло Шамсзода аст. Шукрулло аз ноҳияи Файзобод буда дар мактаби санъати ба номи Дӯстмурод Алиев аз устодаш Файзалӣ Шамсов нозукиҳои санъатро меомӯзад. Шукрулло навохтани сози рубобро меписандад. аз ин рӯ дар шоу барномаи озмунии Парвин бо ин асбоби мусиқӣ ҳунарнамоӣ намуд. рости манучер дар навохтани шумо як касбият дида мешавад. маълум аст ки устоди шумо Муртазо Шарипов садҳо мисли шумо бар ин ҷавонро тарбия кардааст. мо ҳам инчунин аз устод бисёр чизо омӯхтаем. ана фикр мекунам асбобатон камтар асбоби хуб нест. оянда шумо метавонед агар хоҳед сайқал тен ҳунартона асбобтон аввал иваз мекунед. дасти рӯзтон камтар ё гарм накардагӣ буд мемисол умуман бигирем навохтанатон ба мо маъқул шуд. машқҳои гуногун барои рубоб ҳастааст. ҳаминро бисёртар машқ кунед. дасти рӯзтона боз ҳам инкишоф битен. Шукрулло Шамсзода ин ҷавонам бисёр истеъдоди худододӣ дорад. фикр мекунам бисёр садобароритон ба ман маъқул шуд. ба ин синни соли хурдиятон нигоҳ накарда як лаёқати фикр мекунам нотакрорӣ доред. ба шарти ҳунари худро дар сайқал битен, кӯшишҳои зиёд кунед, машқотонро давом битен. фикр мекунам оянда ҳар дуи шумо ҳам мутрибони шинохта мешавед ва дар кишвари мо хизмати содиқона мекунед. ба ҳар ди шумо ҳам муваффақият мехоҳам. ман ҳар ди шумода овоз медиҳам. Шукрулло Шамсзода мехостам агар оянда хоҳӣ бозам маҳоратат зуртар шавад, бақувваттар шай, асбоби хуби бадахшонӣ дорем. устоҳои афғон метарошанд. аз вай асбоб агар харидорӣ кунӣ ва хуб мешид ки оянда барои ҳунари худро сайқал додан аз Файзобод меомадӣ дар шаҳр дар мактаби махсуси мусиқии Миратло Аттоев ё ин ки шаҳидӣ ҳунари худро бозам сайқал медодӣ. устодони забардаст, устодони варзида ба ту мисол сабақ медоданду ҳунартро инкишоф медодӣ. муваффақият ба ҳар дуи шумо. ба ҳар дуи шумо ман овоз медиҳам. муҳайё шуморо ба лоиҳаи Парвин хушомадед мегӯем. раҳмат. саломат бошед. шумо ки дар саҳнаҳои бузург бисёр баромад кардед. хоб барои шумо танҳо баромад кардан осон аст ё ин ки бо аъзои масалан ҳамин дастаатон? танҳо баромад кардан мушкил аст. мушкил аст барои шумо? ҳиссиёту ҳаяҷон дигар хел мешавад. дар пеши тамошобинон худро гум кардан ҳам мумкин аст. офарин. хоб имрӯз дугонаҳоятон ба дастгири шумо омаданд ҳамин не? хоб боварӣ дорем ки вақте ки ба саҳнае бароед дасту по хӯрда намешаведу ҳамин тавр не хубра баромад мекунед. хоб рақибатонро мешиносед? Меҳрафрӯз. номаш Меҳрафрӯз. офарин. хоб аз ҳунари ӯ ҳам бохабар ҳастед? яъне чӣ гуна рақс мекунад? рақибамро мешиносам, аммо аз ҳунари ӯ бохабар нестам. инро дар саҳна мефаҳмем. муҳайё Абдуқаюмова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 шаҳри Душанбе мебошад. муҳайё чанд сол мешавад ки таҳти роҳбарии Фирӯза Қосимова дар ансамбли Ситораи умед тамрини рақс мекунад. муҳайё ҳангоми рақсидан худро дар саҳна озод эҳсос мекунад.
меҳрубофарин тайёрии чӣ хел? тайёриҳо нағз. чиқадар машқ кардед барои лоиҳаи Парвин? Росташро гӯям дар ин лоиҳа ман 3 моҳ мешавад ки машқ мекунам. яъне барои иштирок Бале, барои иштирок. офарин. хуб шумо ки дар ансамбли шукуфаҳои пойтахт рақс мекунед, хуб аз миёни шумо яъне раққосаҳо солҳои гузашта ягон нафар дар ин лоиҳа иштирок карда буданд ё на? аз миёни раққосаҳо дар ҳамин лоиҳаи Парвин ягон кас иштирок накардааст, вале аз навозандагон низ иштирок карданд. то даври финалӣ рафтанд ё на? бале рафтанд, онҳо ҷои аввалро гирифтанд. офарин офарин. шумо ҳам боварӣ доред ки аз миёни раққосаҳо масалан вақте ки шумо аввалин шуда баромад кардед масалан ба даври финалӣ роҳ меёбед? бале инро намедонам, вале ман боварӣ дорам. боварӣ доред? хуб мо ба шумо барор мехоҳем. ин гулдухтараки зебо ва саҳназеб меҳруофарини маҳмадҳаким мебошад. меҳруофарин дар ноҳияи Ишкушим таваллуд шудааст ва дар шаҳри Душанбе ба воя расидааст. ӯ 3 моҳ мешавад ки дар ансамбли шукуфаҳои пойтахт тамрини рақс мекунад. ҳунари рақсиданашро бо устодаш Дилбар Имонбердиева такмил дода истодааст. меҳруофарин боз ба омӯхтани забонҳои англисӣ ва русӣ шуғл дорад. ман имрӯз шоҳиди мана ин ду хоҳарчаҳои нозанин шоҳиди рақсиданшон дидем. ман фикр мекунам ки ҳозир неқадамҷон як баҳои хуб додӣ барои меҳрофарин, барои ман дар меҳрофарин як чӣ дидам, симои хуб ва хеле як мӯи сарӣ ки хеле ҳозир камёб шудааст дар духтаракони тоҷик. фақат ҳамин чиро ман ҳис кардам ки қаду басти зебо дорад ва хеле мӯи сарашро нағз тарбия кардааст ки як чунин як мӯи сари хушро дорад. ки ва муҳайё чӣ гуфтанӣ? муҳайё рақси якумат хеле ҷолиби диққат буд. попурӣ гуфти чандин зарбо иваз шуд. ман фикр мекардам ки агар ин мани рақси дуюм рақсата агар якум мекарди бисёр хуб мешуд. меҳрофарин ба ман як савол доштам ки либосе ки ту пӯшидӣ ба худат маъқул буд якум рақсат ба? шахсан ман ҳамчун мутахассис гуфта наметавонам ки ӯ либос барои ту ҳам зебанда набуд вай рақсе ки ту номбар кардӣ ки рақси нағора базм вай рақси нағора базмам набуд. рақси нағора базм камтар характери мардона дорад, аммо дар бисёр гурӯҳҳо дар яка рақсҳо иҷро мешавад. ман ҳама вақт кӯшиш мекунам ки бояд самимията ё ки ҷавобгирӣ рӯи саҳнаро барои шогирдон бояд устодон ба ӯҳда гиранд. дар нисбати рақси дуюмаш хай имрӯз дидем, хай имрӯз ҷавонон бисёр ҷаҳонбинишон васеъ шудааст. як рақси ба гуфти мо ҳунармандои соҳаи рақс рақси арабӣ кардем ба фикрам. хай инам вай муҳайё ман медонам ки фирӯза муаллимаи то аст, ба камбудиё вай кадааст, чӣ меган, роҳ додааст. камбудиё ба роҳ нисбати рақси якумат. ман чӣ гуфтаниям? ман шахсан ҳамчун мутахассиси рақс овози худама ба муҳайё медиҳам ва барои меҳрофарин чӣ гуфтаниям? ин қаду басте ки ту дорӣ, чеҳраи зебое ки ту дорӣ, ман хоҳиш мекунам ки ё ки бо ягон устоди хуб дар тамос бошӣ. тармими рақс ин як чизе ҳаст ки ҳаррӯза ҳаст. вақт ба вақт, рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ, сол ба сол инкишоф ёфтанаш дар кор. набояд дар як ҷо истодан дар кор ё ки дар як мавзеи хеле хурд ё ки танг бояд инкишоф ёфт. нет, васеътар шав.
тамошобинони азиз, шумо ҳам метавонед ба иштирокчони шоу барномаи озмунии Парвин тавассути смс паёмакҳо овоз диҳед. Таваҷҷӯҳ кунед ба тарзи дурусти равон намудани смс паёмакҳо. барои ин ба сомонаи телевизиони Баҳористон ворид шуда овози худро ба иштирокчии писандидаатон метавонед ирсол намоед. равоншиносон чунин андеша доранд, ки қобилияти рӯҳии инсон бузург ва муъҷизакор аст. Ин қобилиятро ҳар як фард дорад. Танҳо бедор кардану тақвият додани онро омӯхтан ва ба мақсади нек истифода намудан зарур аст. Ва мо таҳиягарони шоу барномаи озмунии Парвин боварӣ дорем, ки он наврасону ҷавононе, ки дар ин лоиҳа маҳорати худро нишон доданд, албатта қобилияти хуби сарояндагӣ, навозандагӣ ва рақсиданро доранд. ва ҳар яки онҳо бо тамрину машқҳои пайвастаи хеш дар ин озмун комёб хоҳанд гардид. бароятон муваффақият ва толеи баландро таманно дорем. бинандагон ва мухлисони азиз, ин буд рӯзномаи навбатии даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин. аз ҳунару маҳорати иштирокчиёни дигари лоиҳа шуморо дар рӯзномаҳои минбаъда огаҳ месозем. бароятон фатҳу нусрат, иқболу фараҳ ва нуру сафоро хоҳонем. хайр то боздид.